Ғайри ҳамин се чизро мега Худованд мебахшад, вале ин се чизро мега Аллоҳ намебахшад. Инҳо чиҳо ҳастанд? Якум, ҳар касе ки аз дунё реҳлат кунад, замоне ки ҳамроҳи ӯ ширк бошад, ширки бо Худо оварда бошад ва бо ҳамин ақидаи ширколуди худ дунёро падруд гӯяд, ин пеши Аллоҳи меҳрубон мега бахшида намешавад. Дуюм, бародарои азиз, лам якун соҳиран, дуюм касе ки ҷодугар набошад. Дуюм нафареро ки Аллоҳи меҳрубон мегӯяд намебахшум, ин нафар ҷодугар аст. Ҳоле дар ин ватанҳои мо шумо ҳам ҷодугарҳо бисёр дорем. Ҳатто аз бародарои мо шумо ҳам бо шояд ки пеши амонҳо барои як ҳоҷате ҳам ки раванд. Паямбари гиромӣ мегӯ: ман ато коҳинан ав аррофан фасаддақаҳу бима яқул фақад кафара бима унзила ало Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Касе пеши як ҷодугар барои як ҳоҷате меравад ё сухани ӯро тасдиқ мекунад, ӯ бо Қуръоне ки бар Муҳаммад нозил шудааст кофир шудааст. Дуюм ина гуфт. Сеюм гуфт: валам яҳқир ахи. Сеюм гуноҳеро ки Худо намебахшад ин аст ки касе бародари мусалмонашро таҳқир мекунад. Зин лиҳоз, бародарони азиз, моҳо бояд дар нисбати якдигар бисёр гумони нек дошта бошем. Ҳоли Абубакри Варроқира қиссаша меёра Мавлави Ҷунунӣ, мегӯяд: падарро як шабе ӯ дид дар хоб, парешонҳол байни ҷамъи аҳбоб. Бигуфташ: ай падар, чун аз ҳолат, чаро зард аст гулгуни ҷамолат? Падарша вақте дар қабр монд, охи падари сершогирд буд, падари одами бо тақво буд, падари и ҳамаи кораш ай тарси Худо буд. Вақте дар хоб дид ки чеҳраш зард, дид бисёр нороҳатай, аз падараш суол кард. Падараш дар ҷавоб гуфт, бигуфташ: саб шуд кор, ай ҷигарбанд, ҳамон дам ки ҷудо шуд банд аз банд. Вақте ки шумо маро тарк карден, рафтен, корум бачам бисёр мушкил шуд. Мушкилиш чӣ буд? Нидое шуд: чӣ овардӣ ба даргоҳ, чӣ дорӣ аз ибодат тӯшаи роҳ? Бигуфтам: 60 ҳаҷ кардам, Худоё, намозу савму тақво, зуду тақво. Ҷавоб омад: нашуд ин ҷумла мақбул, биёр лоиқтарин шоиста маҳсул. Вақте гуфтам 60 ҳаҷ кардам, Парвардигоро, намоз хондам, рӯза доштам, ай тарси ту мақсад як қадами беҷо намондам, мегӯяд, ҷавобе омад ки инҳо назди Худо қабул нашиданд, бо чӣ дорӣ? Биларзидам ба худ зон ваҳм чандон, шикаст аз зилзила сарҳои дандон. Аз тарсам, мегӯяд, дандон ба дандон задум, дандонҳом шикаст. Нидое шуд ки рӯзе ёд дорӣ, гирифтӣ хораке аз раҳгузорӣ, мабодои халат дар пои муъмин, биозорад кафи ҷӯяндаи дин. Пазируфта шуди зон нек ният, бикардем ҷой ту дар қасри ҷаннат. Мегӯяд, ту рӯзе ёд дорӣ ки як хореро аз сари роҳ гирифтӣ ки то дар пои як бародари муъмин нахалад. Ҳамин амали ту, гуфт, барои мо бисёр хуш омад ва мо ба хотири ин амали некут тура дар қасрҳои ҷаннат ҷо кардем. Мо ҳадиси машҳурам дорем: лақад раайту раҷулан ятақаллабу фи лҷанна фи шаҷаратин қатаъаҳа мин заҳри тариқ кана тузи лмуслимин. Мардера дар ҷаннат дидам ки ҳама имконията дорад, дар даруни ҷаннат ҳама шароита додагианд. Мега, паямбари гиромӣ пурсид: ин кӣ бошад? Гуфтани, як нафаре буд ки як навдаи дарахте ки мардума озор медод, ҳамура пора кард, дур кард. Худованд ҳама имконията барои ин мард дод.